барои бо ҳамсинфонат наро гуфтам ранҷидӣ. нин хел нест. ман медонистам ки ту аз гапи ман намебароӣ. чаро хомӯш истодаӣ? кадом вақти якҷоя берун мебаромадем бисёр хурсанд мешудӣ. ҳа, камтар бемор шудам барои ҳамин. биё ба назди духтур равем. Не, ягон чизи ҷиддӣ нест. аниса, рустами ҳамсинфамон дар бораи ту аз чанд кас пурсидааст. ӯ зан гирифта будааст, ҷудо шудааст, фаҳмидааст ки ту ҳам мисли ӯ. барои ҳамин туро мепурсида бошад чӣ? ман ӯро чанд рӯз пеш дида будам. дар бораи худаш ҳеҷ чиз нагуфт. алё, рустам, ба ман занг зада будӣ? аниса чандуру шуд бисёр зек метобад. ман тасмим гирифтам ки ба волидайнам дар бораи вай гӯям. хайр, худо қувват диҳад ба ту ҷураҷон, худат хубтар медонӣ. бале, раҳмат. хайр, бар ҳоли кор ба шумо. ташаккур ҷонам. дада, имшаб барвақтар ёд мехоҳам дар як ҷояге бо шумо суҳбат кунам. хуб писарам, ман зудтар меоям. хайр. алло аниса. ман гуфта будам ку камтар бемор хоб кардам мехоҳам. бале, мефаҳмам. ту дамгир хоб кун. куш, ман ҳам мисли дугонаҳоят дар борат мебудам. алло, рустам, ман омадам. ту дар куҷо?